салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако навор имрӯза аст анами намуд барашкаҳои новинкаи дизайни нави серсанг. Бисёр духтаро барашкаҳои серсанг мепурсиданд. мувофиқи талаби шумо духтарои хушрӯ. нархи ё духтаро 160 сомонӣ. нархи донашаи оптон гирем бо арзон мекунем. доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. фақат ватсап қати кор мекунем духтаро. хоҳиш мекунам ватсап да нависен. кортон дар ватсап буд мешавад. баъзеҳо видеозвонок занг мезананд. вақт надорам. як ранги кабути осмониш аҷоибот фасон дидед. на фиолетовиш бо духтаро. ҳама рангаш фасон ай духтарако.